Ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастед. Ҳамаи шуморо ба каналмон хуш омадид мегӯям дӯстони азиз. Раҳмат барои лайку комментариҳои хубатон, барои дастгириятон. Аллоҳ ай ҳамаи шумо розӣ боша. Имрӯз мо ҳамроҳи гудако қати Wildberries омада истем. Заказ кардагим бо Wildberries ранги магазини худмон шидагиай. Тез тез заказ карда истам. Ҳоли хай навор мекунам, нишон метиҳам чӣ заказ кардам. Муҳаммад чипс мехаридай? А, Муҳаммад, пеш бидроем. Ганҷинаҷон, ассалом намегӯй? Салом намедода боша Муҳаммадҷон? Э Муҳаммад, ассалом намегӯй? Муҳаммад, хай качели нест. Ассалом. Мо да ҳами як рӯза ҳавомо гарм кардай, беҳад ҳаво гармай. Неки ина ҷо салқинак, соягӣ, шамолак. Ҳозир гудакора мебарем, иқа качели да бозӣ мекунанд, насиб бошава. Баъд боз сафар мекунем сини хонамон. Шишка кати компот мештай бача? Аҳа, Муҳаммад. Ба компот мештай бача мекати? Аҳа, Маша да компот мекуна на ин кати. Ай автобусмон мефроем, пиёдая 10 минута раҳай. Ҳамин раҳбур мекунем ҳаминҷа кати, беҳад қарибай. Агар раҳи калон кати бирем, я 20 минута раҳ мешава. Бинен чӣ қадр ҷои хушрӯ, табиати хушрӯ. Иҷа боша парки нав сохтан пеши доми мо даҳай дӯстони азиз. Мо дар центр зиндагӣ мекунем. Ина ҳамсояҷоно барои шумо навор карда додари ман рӯӣ кардай. Додар ман гуфтам я навор кун ки мара конибодомиёям тамошо мекунанд ва ӯям тамошо кунанд. Ина паркҳои пеши хонамон чӣ хел хушрӯ шидай. Ба худо Тоҷикистонам хела хела пеш рафта истай дӯстони азиз. Беҳад парки фасон, бовар кунед ҳама хел ҳавасам омад. Мегӯм ҳози бихезем бирем, ҳамунҷо да чарх зада гардем. Бовар кунед ватани худмон беҳтаринай. Агар шароити зиндагӣ ҳамун Тоҷикистонда хуб мебуд, ватанмон беҳтаринай барои зиндагӣ кардан. Бовар кунед як моҳ гаштам, лекин ай ватан сер накардам. Хай бо гаштем омадем. Бинед чӣ қадр хушрӯ шидай. Анамиҷа ки омадем дӯстони азиз, рӯ ба рӯшда сексияҳо ҳастай, ҳамунҷа хонаи моай. Гуфтам ватанам дилам зи ғам гирён шуд. Гуфтам ватанам дилам зи ғам гирён шуд. Гуфтам чаманам сина аловистон шуд. Гуфтам чаманам сина аловистон шуд. Гуфтам ватанам дилам зи ғам гирён шуд. Гуфтам ватанам дилам зи ғам гирён шуд. Гуфтам чаманам сина аловистон шуд. Гуфтам чаманам сина аловистон шуд. Гуфтам ки кунам ҳикояти қисмати хеш. Гуфтам ки кунам ҳикояти қисмати хеш. Гап дар даҳанам сӯхт забон бирён шуд. Гап дар даҳанам сӯхт забон бирён шуд. دنیا دنیا دنیای دنیای بی وفاست دلها دلها دلهای دلهای پر جفاست دنیا دنیا دنیای دنیای بی وفاست دلها دلها دلهای دلهای پر جفاست. Даиҷа бошад дӯстони азиз, барои рафтани шавҳарма пирог кардам. Ха иша мо мехӯрем гудако қативу. Ина иша шавҳарам дароӣ мекунам. Ҳамунҷа як-ду рӯзам боша авқотҳои хонагӣ мехӯра. Гӯшт ода ҷӯшондаистам. Ай шӯрбора гӯштоша гирифтам. Ҳозир вая бирён мекунам. Баъд дута голубцы пухтам. Ҳозир боша фатири варақин кардаистам. Насиб боша. Инаи даруни пирогмай ташай чихе хушрӯ омадай. Ана мавиз дохтум. Хай рецепти пироги ман дар каналам ҳаст, барои ҳамин навор накардам. Шавҳарам беҳад хӯрокҳои мода омӯхта ҳай. Ана мега ки дауҷа ҳами қам мехӯрдум, неки сер намегаштам ранги иҷа барин. Иҷада хай ту мепазӣ, уҷада ман худам мепазам, уқа мазза надора. Хай гуфтум насиб ба ҳами хе будай. Ҳоли 1-3 моҳ кор кунад, дига намерава. Ҳами хонамона бардошта гирем, худо хоҳад дига ҳаминҷа кор карда мегарда. Ина пироки буридагӣ дӯстони азиз, беҳад пишни хушрӯ омад. Ду кусок ҳамсояра додум, мега домашний пирог. Гуфтам ҳо угощайтесь, 1-2 кусок ваюра додум. Осон ва кам харҷ аст дӯстони азиз. Видеои пурраш дар каналам ҳастай. Ина даиҷа бошад дӯстони азиз, барои фаттаи духтарма инам хеле заказ кардам. Кольцо ҳозира пӯшида нишон метиҳад. Ина и боша барои банка маҳкамкунӣ ҳай. Баъд даиҷа боша банка маҳкамкунак заказ кардам. Ҳоли хай бо нишон метиҳам. Даиҷа боша дута дору барои дадама. Кӯҳи камера бачам. Ина уже духтарои ман медонам, бобошта чихе тайёр карда метиҳам. Дадам касали астмай, барои ҳамин фақат ингалятор кати мегардам. Ина дута харидам, арзон шаёфтам, як бора дута харидам. Ин ана 10 рӯз да мераса ҳардуш, як моҳ да 6 та мерава. Барои ҳамин ин дадама хела ёрдам мекунад, нафасгириша роҳша осон мекунад. Даиҷа боша барои духтарма барои смени обув гирифтам як сумкача. И крышкара ман арзон гуфта харидам, ки ин майдаҳакш будай. Размерша нигоҳ накардам, 40 та будай гуфта. Ина хеле хайҷ гап мебеста. 300 рубл. Кишо ҳуй кун. Ой ку сумката нишон та бача. Ина хушрӯак розовый барои ганҷинара. Ина духтари ман куташа пӯшид, симакш катид, чихе хушрӯ шид. Калидор монай. Ҳоли принсесса да як корона катид, туфли сафедаш мондак. Ина чихе хушрӯ шид. Кани пушта гардам. Ина чихе хушрӯ фасон. Даиҷа боша ана видеоҳои ганҷинаҷона ёфтам. Дар флешкарта будай. Иҷада ганҷинаи ман 2 моҳай дӯстони азиз. Иҷада мо хонаи хуштоманам даем. Дар вахш чилаш буромада буд. Хонаи хуштоманам момаша хабаргирӣ омада будем. Ин наворҳоро дидам, хеле хурсанд шидам, барое ки дар ютуб партофтам, ки ютубда ҳамаи видео сохранить мешавад, яке мешавад флешкартҳоро бачаам ҳамаро удалить мекунад. Барои ҳамин хостам, ки ёдоварӣ дар ҳамин ютуб бимона. Ҳар видеомда ҳамин видеоҳои кӯдакӣ кӯдакома мепартом. Ҳамин думоҳагӣ духтарам дар ман қати шавҳарам сахт ҷанг хӯрда будем. Ростӣ ман Якбора ҳамаи кучу-парма ҷамъ карда рафтагӣ будам. Ана ҳамара бор кардам дар як мошин, мебелома ҳамара. Ҳозир хонаи хушноманам дар ягон чизе мондагӣ нестай. Хай, мебелора ҳамара бурдам, фурӯхтам. Ана хай, я 200 доллар да борома бурда будам. Он вақт ҳавай 200 доллар пули калон буд. Ман фикр карда будам, тамом, дигар қати шавҳарам зиндагӣ намекунам, барое ки қати арӯсакош қапида будам, телефонбозиёша. Ростӣ, ай пуштиам хеле занҳое ки мардҳои зандор кати гап мезананд, оилаошонам хел чӣ мешава, барпо мешава. Бовар кунед, ҳам хеле духтари майдаакм қати бо бачам буд, хай, Шоҳинҷону қати очам буд. Ман қариб зиндагии ман келет шидагӣ буд. Барои ҳамин ҳамаи кучу-парма бор карда рафта будам. Хай, не, худора шукр, ана шавҳарам кати боз соз шидем. Хай, дига акун ҳамаи чизоро ки фурӯхтум, мебелора фурӯхтум, барое ки хонаи додарам дар ҷо набуд, ӯ зангир буд худаш. Барои ҳамин ҳамаи чизоро фурӯхтум, мебелора фурӯхтум. Дар оҷа ҳамин якду сандуқа мондагиаю чизу чораҳо мондагиай. Хай, ӯро насиб боша, ай Тоҷикистон ки хона харидам, иншааллоҳ, ҳамуҷада мебарам хонамда. Ина ҳамин мебелакома ҳамаро фурӯхтум. Спальный гарнитур ай дасти очаҷоном буд. Хай, аида хушрӯша мода худованд насиб гардона, иншааллоҳ. Аввал якум хонамона соз кунем, баъд мебелора мехарем, насиб боша. И буд камтарак қисса аз зиндагии худам, дӯстони азиз. И видеоро дидам, ҳама да ёдам омад. Хай, то наворҳои оянда, Аллоҳи меҳрубон нигаҳбонатон бошад.